бахтиёр саид аҳмадзода раиси шаҳри гулистон дар нишасти хабарӣ аз натиҷаи соли 2020 гуфт эътирози коргарони чинӣ бар асари бемории ҳамагир ва адами маблағ сурат гирифтааст. мақомот дар шаҳри гулистони вилояти суғд баъд аз 9 моҳ эътирози коргарони чиниро дар ин минтақа шарҳ доданд. اونجا قریب یا 17 نفری ما به وی گرفتار شده بودن کرونا ویروس. اون خودمایی که اون چینیایی که در اون وقت کسات شدن حوضی کار کرده شدن قریب نیمش با گشته رفت به خیتای با همون اون کارگرانی که در اینجا کار میکنن اونها را با علیش کردن با دیگر کارگران چینی نه. рӯзи 20 майи соли 2020 ҳудуди 60 коргари чинии ширкат даст ба коршиканӣ заданд ва бо талаби маошу бозгашт ба чин ба масъулони корхона бо сангу чӯб ҳамла намуданд. дар наворҳое ки манзараи эътирозро нишон медиҳанд чанд дафъа ба ҳаво тир холӣ карда мешавад ва садои норозигии издиҳом ба гӯш мерасад. мақомоти вазорати корҳои дохилӣ он замон дар шарҳи ҳодиса гуфта буданд ки эътирози коргарони чинии ширкати саноати кӯҳии тоҷикистону чин воқеъ дар шаҳраки зарнисор наздикии шаҳри хуҷандро хомӯш карданд. аммо баъди он эътирозгарон ба торнамои расмии фазои шарқи чин гуфтанд маъмурони милиса коргаронро бо калтакҳои сахт латтукӯб карда ва 40 коргари чинӣ захмӣ шуданд. дар ин корхонаи азими саноатӣ 30% коргарон чиниҳо ҳастанд ва ба иттилои коргарони тоҷики он маоши моҳонаи онҳо то 35 000 сомонӣ будааст. имрӯза шумораи миёни кормандони корхонаҳои хитой дар хитой 3646 нафар нисбати ҳамин давраи сол гузашта 550 нафар зиёд шудагӣ. ино маошашон чанд пул тақрибан? маоши хитой ман гуфта наметавонам. вале мушкилоти ин корхонаи азими чинӣ соли гузашта танҳо бо надодани саривақтии маоши коргарон иктифо наёфтааст. 2 нафар аз коргарони чиниро бинобар риоя накардани қоидаи бехатарӣ дар ҳолати корӣ аз ҷониби додгоҳи шаҳри гулистон ҷарима бастанд. ба изофаи ин ба иттилои раиси додгоҳи иқтисодии вилоят бо шикояти мақомоти гумруки минтақавӣ низ парванда боз карда ба сабаби нақси меъёри тартиботи гумрукӣ ба миллионҳо сомонӣ ҷаримабандӣ карданд. маблағи пардохтҳои гумрукӣ қариб 11 миллионро ташкил мекард ба назар дошти воюб шуд баҳра воюб шуд. ин баъз суди ба манфиати мақомоти гумрук хало шуд. ширкати кӯҳии саноатии тоҷикистони чин моҳи июни соли 2007 дар шаҳраки зарнисори гулистон ба кор оғоз кардааст. корхонаи мазкур қодир аст соли 1 миллион тонна маъдани сурбу рӯҳро коркард кунад. мақомоти андози тоҷикистон ширкати саноати кӯҳии тоҷикистону чинро дар баробари корхонаи муштараки тиллои зарафшон бузургтарин ширкатҳои андоздиҳандаи тоҷикистон ном бурда буд. вале соли 2019 даромади ширкат 17% кам шуда ва дар соли пандемия моҳҳо ба мушкилоти молию корӣ мувоҷеҳ шуд. фарзон муҳаммадӣ, радиои озодӣ, шаҳри гулистон.